дар асоси аризаи сокини шаҳри бохтар доная ва хуросон зимни пешбурди корҳои фавриву ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри мазкур кирдори мардумфиребии як нафар зан сокини шаҳри душанберо ошкор намуданд. ин нафар қиёмова зарина соли таваллудаш 1986 мебошад. ҳангоми дар шаҳри бохтар қарор доштанаш бо сокини шаҳри мазкур доная ва хуросон ошноӣ пайдо намуда худашро бо номи саидова парвина ва корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ кардааст. дар рафти тафтишот муайян карда шуд ки гумонбар қиёмова зарина бо роҳи фиреб ба боварии доная ва хуросон даромада як адад гарданбанди тиллогини арзишаш 6500 сомонӣ, як ҷуфт гӯшвори тиллогини арзишаш 4300 сомонӣ ва 500 сомонӣ маблағи пулиро гирифта ваъда медиҳад ки ба тӯи кадом як хешотабораш рафта баъди 3 рӯз ҷавоҳиротҳои тиллогин ва маблағҳои пулиашро бармегардонад. мутаассифона қиёмова зарина пас аз соҳиб шудани ҷавоҳиротҳои тиллогин онҳоро дар шаҳри душанбе фурӯхтаву маблағҳои пулиро пурра ба манфиати шахсии худаш сарф кардааст ва то рӯзе аз ҷониби кормандони милитсия боздошт шуданаш аз ҷабр дида канораҷӯӣ кардааст. хушбахтона кормандони милитсия дар як муддати кӯтоҳ ин нафари ҷиноятпешаро дастгир ва ба кирдорҳои ҷинояткоронааш хотима гузоштанд. санаи 22 декабр 2022 ман аз шаҳри душанбе ба шаҳри бохтар омадам ба хонаи доная ва хуросон. ман коркуни милитсияи шаҳри душанбе гирифтам. омадам як цепичка, як гӯшвор 500 сомон сума гирифта тӯи ҳамкорам рафта гуфта гирифтам. бурда дар бозори корвон 5800 сомон фурӯхта дар корҳои чӣ худам сарф кардам. нисбати қиёмова зарина дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри бохтар парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. бо пешниҳоди маводи мазкур аз шаҳрвандоне ки ба доми фиреби ин зани ҷиноятпеша афтодаанд хоҳиш карда мешавад ки ба шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии маҳаллии зисташон муроҷиат намоянд.